ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаракон, навори имрӯза аст бозам аз бозори Корвон анамихали кардиганои дутарафай ҳамхе фасонак омадай диёр материалошон ҳамхе ғафсак зимни вариантай духтаракон капшон дора бо мех дора духтаракон да ҳама ҷо 500 сомонаш шуда чанде 250 сомон духтаракон диден хушрӯгиша суруға бозори Корвон ҳаштум дарвоза аз тарафи тилобозор ҳаштум дарвоза кати медорен рост меян диден духтаракон нуҳум қаторе аз тарафи дасти чап меша ай даромад ай тарафи ҳаштум дарвоза бием нуҳум қатор мешавад духтаракон якум дуюм магазин мешавад даставка низ доранд духтаракон ашоти даставка метонем ватсапа дар рӯи экран мемонам дар даставка дар ами ватсапи рӯи экран дад нависен духтаракон иё чанде Королевский нехали барашка омадай духтарако 220 сомон дизайнер санг дора духтарако замок доран размери чанд то чанде то 48 то 56 размер дора баъд не спортивни нехали платьёи вай мепурсем базови платья мепурсем ина духтарако типа спортивни да короче материалш ҳам хушракай мягкий чандян ё 190 сомон то 54 56 то 56 размер дора бани фендиёш ҳам иаму вариант явая и варианти ҳаму ду тарафа якум навор кардаги мона духтаро иам качестваш хушрӯ баҷида нехали дуи качо доран майчне материалошон 190 сомона духтарако диден аҷоибот хушрӯ размер стандарта 46 то 52 пуша духтарако мешавад и платьё чандай духтарако даҷа чизе ки медидестен 190 сомон иё чи духтарако нигоҳ кунед дуи качо чихе хушрӯ материалошон иёрам ҳамхе майчни байниш диганам будай ирам качестваш аҷоиб материалшон хе мулоимак размерои иё стандарта 46 то 50 52 пушора мешавад 190 сомон я духтаро а иҷа то иҷара 190 сомон шубачо чанде 250 духтарако бахшиш иҷа перепутат кардам ира надидам и кожа будай духтарако материалш ишам необичный 250 сомон духтаро юбкашам кожа будай стандартай размерш ина духтарако стандарт размер иш 250 сомон шубачо чанд я духтарак ина духтарако да ҳама ҷо 400 сомон да иҷа 250 сомон ини варианто ҳай духтаро ани жен перчако ҳастай бо духтарако свитер мегем баъзиятон иам хушр ё чанд иё 70 сомон духтарако беғалтондагӣ ва нишонтим ина я бор нишонтим ира бина якшам духтарако гуфтам ай наздик нишонтим чапа кадамша 70 сомон 70 сомон духтарако ина ёрам 70 сомон будай духтарако иниш ангоркай материалш ҳам хумлоима ки хушрӯи чанде бугӯй 120 буд 70 сомон кадагиан духтарако хад дар ҳами тарафи навор будем неже импро тугмадор чандай хоҳарҷон ина индош духтарако дарозакан хушрӯакан 5 тугмага 170 150 сомон бомберо чи 150 сомон духтарако и пол нем 150 ини чортага дин духтарако иёрам 150 сомон курткои боло чи курткои боло духтаро 150 сомон будай коржинкои чи палто кожин палто 450 сомон ҳамаш яданхе духтарако и варианти боло кожинкаҳай палтоҳай духтарако плашовко ино 450 сомон то анемисия баъд ин детайлаваш короткитаракай 250 сомон ибуда духтарако баъд духтарако даи боло бодин хеле платьячо доран иам хушрӯ дуекан ҳамаша ҳамаи варианти боло дуека буда чанд сомони 200 сомон духтаро бо ватсапи савдогар данависен отдельный суратный партия ай шубо чандя дарозаш духтарако 350 сомон коротки 250 сомони ани дуекачо чи ина ё духтарако варианти 200 сомона бо куртка доран духтаро курткаҳоям 200 сомон духтарако нарх наво беҳад дастрас доставка ҳам ба шаҳрои Россия ҳам дохили Тоҷикистон дора хоҳиш мекунам рақамҳои савдогара мондам маълумоти бештарро низ айхчон мегирем метавонед дар ватсапшон нависен духтаро